салом дӯстон, дар аввал ду хабари таъҷилии Харри Кейнро ҷавоб додам ва ӯ билохир ба Бавария мегузарад. Нархи трансфер 100 миллион ҷамъи 20 миллион бонусо. ҳамлагари марказӣ бо мюнхениҳо ба муддати 4 сол шартномаи ҳамкорӣ мебандад. Легендаи Тоттенхем бозингари нави Бавария мешавад. Дар наздиктарин фурсатҳо ин хабар расмӣ хоҳад шуд. Хабари дигар, Тибо Куртуа осеби ҷиддӣ бардошт. ӯ аниқ дар қисми зиёди мавсими дарпешуда бозӣ нахоҳад кард. мадридиё дар ҷустуҷӯи дарвозабони нав ҳастанд. гуфта мешавад ки Реал бо Давид де Геа шартномаи ҳамкорӣ мебандад. Акнун мегузарем ба хабарҳои дигар бо шаҳри пурратар. Лайки қиматбоҳои худро гузоред ва то охир моро ҳамроҳӣ кунед. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ бармегардад ва моро то рақобатҳо интизор мебошанд. Манчестер Сити мавсимро бар зидди Бёрли оғоз мекунад. Реал Мадрид ба меҳмони Атлетик Билбао меравад. Бавария ва Лейпциг барои суперкубоки Олмон рақобат мебанданд. Дар бозии ҳафта Челси бар зидди Ливерпул қуввозмоӣ мекунанд. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. барои Мойзес Кайседо дар байни дастаҳои кишвари Англия ҷанги ҳақиқӣ оғоз мешавад. То ҳамин дам ҳама Кайседоро дар сафи дастаи Челси интизор буданд, вале Ливерпул бо қопчаи пул мехоҳад дар ин пойгоҳ аз лондониҳо пешгузашта Кайседоро аз таги бинии онҳо бигиранд. То ин дам ҳама инсайдерон ишора мекарданд ки масъалаи гузариши Кайседо ба дастаи Челси танҳо масъалаи замон аст ки бо мурури вақт ҳалли худро пайдо мекунад. Челси омода буд ки барои харидории ин футболбоз то 100 миллион евро пардохт намояд. Брайтон ҳам ба ин нарх наздики розишавӣ буд. гуфтушудиҳо байни ҷонибҳо марҳила ба марҳила пеш мерафтанд, аммо яке дастаи Ливерпул пайдо шуда бо пули калонтар аз Челси нимҳиматгари мазкурро ба Мерсайд барад. Ливерпул 130 миллион евро пешниҳод мекунад ки ин бештар аз 80 миллиони Челси аст. дар ин бора Фабрицио Романо хабар медиҳад. инсайдери рақами 1 ҷаҳон дар аввал иттилоъ дод ки акнун майли дастаи Брайтон ҳам ба тарафи Ливерпул аст. ба онҳо муҳим нест ки Кайседоро ба кадом даста мефурӯшанд, муҳим пули бештар аст ки онро мерсайдиҳо пешниҳод мекунанд. Челси бошад аз чунин ранг гирифтани кор ҳайрон буд, вале давоми сериалро ҳанӯз намедонист. Фабрицио Романо баъди чанд соат хабар дод ки Кайседо танҳо ба Челси гузаштанӣ аст. ӯ бо дастаи шаҳри Лондон охири моҳи май масъалаи шартномаи инфиродии бозингарро маслиҳат карданд. ҳама медонанд ки Ливерпул пули кам медиҳад, аз ин хотир Садио Мане ва чанд бозингарони асосии онҳо тарки даста карда буданд. бозиҳои бовариноку устувори Кайседо ӯро дар маркази таваҷҷӯҳи дастҳои топи Англия қарор дод. Челси хоҳиши зиёди ҷалби ин футболбозро дошт ва метавонад муваффақ шавад. бо омадани Почетино ин диққат на кам на балки бештар шуд. маълум мегардад ки ба Клоп ҳам ин футболбоз хеле лозим будааст. Ливерпул асосан хатти нимҳимояро қавӣ кард ва бо омадани Кайседо охирин палз пайваст мешуд. бо назардошти он ки Фабиньо ва Хендерсон тарки даста карданд, мерсайдиҳо барои ҷалб кардани нимҳиматгари эквадорӣ омода буданд охирин дорои худро сарф кунанд, аммо насиб набудааст. охир наход бо худи футболбоз маслиҳат накарда аз трансфер хабар диҳанд. якчанд соат пеш Юрген Клоп тасдиқ кард ки трансфери Кайседо кори ҳал шудааст. ана акнун ӯ девона мешавад. Бавария барои ҷалб кардани дарвозабони нав пешниҳоди расмии худро ирсол карданд. мюнхениҳо мехоҳанд дар мавқеи хатти дарвоза галкипери испании дастаи Челси Кепа Арисабалага даъват кунанд. мақсади асосии мюнхениҳо арендаи яксолаи Кепа мебошад. онҳо аллакай Ян Зомеро аз сафи худ ҷавоб доданд. ин дарвозабон ба Интер рафт. агар мюнхениҳо ба ӯ иҷозаи рафта дода бошанд, пас онҳо ба худ боварӣ доштанд ва дар хатти дарвоза аллакай номзади нав доштанд. ва аммо агар Бавария таваккалкорона Янро ҷавоб доданду хай ягон гап мешавад гуфта бошанд, ин иштибоҳи калони онҳо хоҳад буд. шояд Кепа аз рафтан ба Германия даст кашад. бо назардошти он ки Эдуард Менди ба биёбони Араб барои кор кардани пули калон рафт, ӯ акнун имконияти хуби дарвозабони асосӣ шуданро дорад. Кепа бо нархи гарон ба Челси омад, вале аз бозиаш дида сару садову ба истилоҳ скандалҳо бештар буданд. футболбози испанӣ мавқеи худро ба Эдуард Менди бохт. чанд вақт дар ҳайати захираӣ буд, вале пас аз он ки сифати бозии Менди хеле паст шуд, дар мавқеи дарвозабон Кепа боз истифода мешуд. Челси дар мавсими гузашта рости гап ҳамаро шарманда кард ва натиҷаҳои заифтарин дошт. акнун сармураббии нав бо дид ва фалсафаи нав омадааст ки барои ӯ Кепа метавонад лозим бошад.
боз як футболбози дигари Манчестер Юнайтед аз Англия меравад. Ин навбат ба Туркия. Дастаи Фенербахче соҳиби ниҳоятгари заҳматкаш Фред мешавад. Манкунянҳо барои ин футболбоз ба хазинаи худ 15 миллион евро ворид мекунанд. Тибқи хабарҳо ҷонибҳо шифоӣ масъалаи гузариши ниҳоятгари 30 соларо ҳал карданд. Манчестер Юнайтед пешниҳоди дастаи кишвари Туркияро қабул кардааст. Дар рӯзҳои наздик ниҳоятгари 30 сола аз муоинаи тиббӣ гузашта расман футболбози Фенербахче мешавад. Фред ҳам хейтерони зиёд дорад ки аз бозиаш умуман розӣ нестанд. Агар ба бозиҳои Фред назар кунем, ӯ ҳамеша меҳнат мекард ва кӯшиш менамуд ки дар сатҳи баландтарин бозӣ кунад. Аз ибтидо то интиҳон заҳмат мекашид, ба ҳолатҳои ногувор дучор намегашт. Ва аммо проблемаи асосӣ дар он буд ки ин футболбоз бо нархи гарон харидорӣ карда шуд. Сатҳи бозии ӯ ба он маблағ ки МЮ барои оварданаш сарф кард мувофиқ нест. Акнун ин бозингар метавонад мавқеи худро дар кишвари Туркия пайдо кунад. Ӯ 5 сол шарафи дастаи Манчестер Юнайтедро ҳимоя мекард. Дастаи ПСЖ ба Килиан Мбаппе ба мисли ошиқони солҳои кӯҳна нома равон кардааст. Пас аз рӯзи 4 август ин хат ба дасти Мбаппе расидааст. Чаро маҳз рӯзи 4 август? Маҳз то ҳамин рӯз Мбаппе метавонист банди тамдиди шаҳрномаи худро то соли 2025 ба кор дарорад. Вале ин бозингар чунин амал накард. Дар нома омадааст ки дар сурати бепул рафтани Килиан даста ба мушкилиҳои бузург рӯбарӯ мешавад. Парижиён навиштанд ки агар соли 2024 Мбаппе ба ҳайси агенти озод тарки Париж кунад, пас даста маҷбур мешавад ки корҳои зеринро анҷом диҳад. Барои вайрон накардани қонунҳои ферплей бозингарони зиёдро фурӯшад. Сиёсати ҷалби бозингарони ҷавонро аз академия тағйир диҳад. Кормандони зиёдро аз даста ҷавоб диҳад. Рафтани Мбаппе гӯё ҳамаи сохтумони парижиёро зери суол мебарад. Парижиё бори дигар ба Мбаппе хотиррасон карданд ки ба ӯ беҳтарин шароити молиявиро таъмин карданд. Дар маҷмӯъ дар мавсими гузашта ПСЖ ба Мбаппе 158 миллион евро додааст. Мбаппе ба президенти Парижиё гуфтааст ки агар ҳатто ӯ бозиам накунад, дар Париж як мавсими дигар истода баъдан бепул меравад. Нолаву зории ПСЖ ҳам барои ҳамин аст. Шояд ин қисса чунин тамом шавад. Мбапперо ба майдон намебароранд. ПСЖ аз ҷиҳати молиявӣ заиф шуда ба таххонаи Лига 1 меравад. Реал бо нархи калон Мбапперо мегирад, ӯ аз зари нав мешавад. Ҳама ҷазои худро мегиранд. Ин нолаву зории Парижиё ҳам умуман маъно надорад. Соҳибони бойтарин дастаи ҷаҳон чунон нолаву фиғон доранд ки гӯё пас аз рафтани Мбаппе танҳо муҳофизи 68 сола масажкуни якдаста монда, бозингарон худашон варзишгоҳро мешӯянду мерӯбанд ва ба бозиҳо бо дучархаҳо мераванд. ба ҳамин тамом бори доим ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.